салом ҳаводорони ММА ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо тозатарин хабарҳоро аз ҷоҳони ММА пешкашатон мекунем. имрӯз мусобиқаи S180 дар шаҳри Грозный барпо мешавад. мусобиқа ба ду қисм тақсим шуда, қисми пешакӣ ва қисми асосиро дар бар мегирад. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали Шермардон Шоп мебошад, ки либосҳо ва пойафзолҳои босифати истеҳсоли Кавказ ва Туркияро пешкашатон мекунад. либосҳо аз матои қиматбаҳо ва пойафзолҳо аз чарму замши тоза мебошанд, ки доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доранд. барои фармоиш дар WhatsApp рӯи экран бода нависед ва барои тамошои дигар борҳо силкаи телеграм-канал дар зери видео даромада обуна шавед то гум накунед. муҳориба дар даври полфиналии гран-при дар вазни сабуктарин байни варзишгари тоҷик Азам Ғафуров ва Курбан Гаджиев баргузор мешавад. дирӯз маросими рӯбарӯ ва вазнкашӣ гузашт. мутаассифона Азам Ғафуров 15 аз сабаби вазни зиёдатӣ доштан 58.2 кг қисме аз гонорари худро бар рақибаш Курбан Гаджиев 19 медиҳад ва дар ҳолати ғалаба кардани Азам Ғафуров камарбанди вазни сабуктарин бесоҳиб мемонад. инчунин ин рақобат барои ба финали гран-при созмони S1 дар вазни сабуктарин баромадан аст. муҳориба имрӯз соати 11:00 ба вақти Москав ва 13:00 ба вақти Тоҷикистон оғоз мешавад. прямои эфири ин муҳориbaро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас кунед, ки силкааш дар комментария ҳаст. яке аз беҳтарин муҳориба бешубҳа ин муҳориба байни Курбан Гаджиев ва Азам Ғафуров хоҳад шуд. ин муҳориба на танҳо як намоиши шавқовар барои мухлисон, балки як лаҳзаи муҳим дар карияи ҳардуи варзишгар хоҳад буд. мо ба ғолибияти Азам боварӣ дорем ва танҳо ба ӯ муваффақиятро таманно мекунем ва шумо низ дӯстони азиз дар комментария Азам ба пеш нависед. хайр то видеои навбатӣ.